ана дӯстони азиз, пеш ҳамин видеоро тамошо кардан ба шумо инамиҷа як авиакасе арзана тавсия метум. Авиакасе акай Абдуллоҷонай, билетҳои самолёт, билетҳои поезд, айноми канали бобои Холдарбой гап занед. Билетҳои варталият ҳам дора. Марават карда занг занед айноми канали бобои Холдарбой. Зинда бошед. Машқ кунам, автовой шурӯъ карда. шикамам некам таза мара гарам кард. Раст тарӯзам булоқ зада буромада рафтеса шикам. Ҳамедони чӣ бала шуда. Ин фарбеҳиам воқа кари хуб додае. Ё фарбеҳиам. Занак чо кади занак? Ҳечи наинҷа қам машқ кардам дар автовои гарма. ин шикам рост тарӯзам булоқ зада буромада истай ҳамин фарбеҳ шуда рафтесам бовар кунӣ. ҳамин чӣ кар кунам соз мешам занак? Мардаки сода. ҳар саҳар бихез торик ба рӯз барвақт будав ис будав ус будав. ман саҳар торик ба рӯз бихезум будав мо шумо бизанед хава ҳа? салому алайкум дӯстони азиз, ногуфтанамонат ба шумо як компанияи беҳтарина тавсия метавом, яъне компанияи Атомияи дӯстони азиз, барои баровардани мӯи сар, барои баровардани риш, барои касалиҳои жилудка, барои касалиҳои қанд, барои безрӯётӣ, барои умуман тамоми дардҳо анами компания айгиёҳо дӯстони азиз дору тайёр мекунанд. инами рақамоша дар рӯи экран мемонам, марҳамат карда занг занед, маълумоти пурраро ба шумо мефаҳмонад. дӯстони азиз, боз ногуфта намонад ки барои занҳое ки дар хона шинанд метавонанд тариқи телефон ба ҳамин компания кору фаъолият намояд. на танҳо занҳо, метавонанд мардҳо ҳам дӯстони азиз дар ҳамин компания тариқи телефон кору фаъолият кунанд. марҳамат карда ба ин ҳамин рақамҳо занг занед, маълумоти пурраро ба шумо мефаҳмонад. зинда бошед.